Аст. Як зан бо ҳамроҳи шавҳар дар пешшон, мегӯяд, мурғи бирён буд, таом мехӯрданд. Ба ногаҳ як фақире, як талбандае дари онҳоро куфт, дари онҳоро тақ-тақ кард. Иҷозати дохилш доданд, дохил шуд. Омад, нигоҳ кард, ки ин зан ва ин шавҳар ҳарду дар пеш мурғи бирён доранд, хӯрда истодаанд. Зан, мегӯяд, ба ҷониби он шавҳар чӣ гуфт? Шавҳар гуфт: «Ин одам талбанда аст, ин фақир аст, чӣ хуб мешавад, ки ҳамин мурға пеши ӯ бигзорем. Мо ку давлат дорем, савлат дорем, фардо боз мехӯрем». Шавҳар чӣ гуфт? Шавҳар, ки одами бахел буд, одами тангдаст буд, гуфт: «Ин талбандаро аз хона берун кунед». Талбандаро аз хона берун карданд. Замонҳо гузашт, ҳикмати худост, чандин сола, мега, аз байн гузашт. Ҳамин марди сарватманд давлаташ аз дасташ рафт, фақир шуд, гадо шуд. Зан, ки тоқати бар бемолии ин шавҳар накард, ба бедавлатии ин шавҳараш тоқат ки накард, гуфт: «Шавҳар, маро талоқ бите». Шавҳар талоқш дод. Аз дасти ин, мега, шавҳар берун шуд, рафт ва як шавҳари дигар, мега, дар никоҳи худ даровард, ки ӯ хеле бадавлат буд. Рӯзе, мега, дар ҳамон хона нишаста буд ҳамин зан бо ин шӯи нави бадавлаташ, мурғи бирён мехӯрданд. Ба ногоҳ, мега, як талбандае дохил шуд. Талбанда дохил шуд, тақтақ кард, гуфт: «Чизе бар ман ато кунед». Ин шавҳар, ки одами сахӣ буд, худотарс буд, гуфт: «Зана, — гуфт, — ин мурғи бирёна бурда ба дасти ҳамин одами талбанда бидеҳ». Бурд, мега, болои лалию дар дасти ҳамин талбанда ато кард ва, мега, гиря карда ба пеши шавҳарш омад. Шавҳар гуфт: «Барои чӣ гиря мекунӣ? Барои ҳамин як мурғе, ки мо дар роҳи Худо хайр кардем, барои ҳамин гиря мекунӣ?» Зан гуфт: «На, гиряи ман барои ин аст, ки ҳамин шавҳари ман буд, ҳамин ҳамун шавҳари бадавлате, ки ман доштум, имрӯз ҳамин назди ман бо ба дарвозаи ман талбиданӣ омад». Ин шавҳари нави бадавлаташ чӣ гуфт? Гуфт: «Тааҷҷуб накун ту, эй зан, ҳамон марде, ки дар хонаи шумо талбандагӣ даромада буд, ҳамон ман будум, ҳамон ман будум. Хонаи шумо дохил шудум, бар ман мурғ надодем». Ҳикмати Худоро бубин, ҳикмати Худоро бубин. Ба давлат маноз, ба меҳнат малол, ки ин ҳар дуро зуд аз завол. Ба давлат нозидан лозим нест, ба фақирию тангдастӣ нозидан лозим.